мақомоти баландпояи тоҷикистон дастур доданд садҳо тона гӯшти қимаи воридотиро ки тоҷирон моҳи январ ба кишвар оварданд барои таъмини сарбозон ба вазорати мудофа супоранд дастуре ки ба гуфтаи тоҷирон ғорати ошкорои онҳо ба ҳисоб меравад дар ин дастур аз рӯзи бист панҷуи апрели имсол омадааст маводи ҷаъшуда ба талаботи стандартӣ увофқбааионааъзкаи таллук доштааст ки моҳи январи имсол онро барои фурӯш ба тоҷикистон оварданд вале кумитаи гумрук бо такя ба дастури ҳукумат дар бораи манъи воридоти гӯшти қима иҷозаи воридот ва фурӯши он дар дохили кишварро надодааст айни замон ба гуфтаи намояндагон яке аз ин ширкатҳо ҳфсдпҷо тона гӯшти қима бо арзиши 6шс0 ҳазор доллар дар амборҳо нигоҳ дошта мешаванд баъзез ширкатҳое ки баъди кашмакаши зиёд бо мақомот натавонистанд молашонро барои фурӯш бароранд ва хаста шуданд бо имзои як санад ба кумитаи гумрӯк гуфтанд ки маҳсулотро бо хоҳиши худ ба ихтиёри давлат месупоранд сабаби дар амборҳо мондани гӯшти қима дастури ҳукумат аз охири соли гузашта будааст дар ин дастури ҳукумат ки нусхаи аз он дар дасти радиои озодӣ низ ҳаст омадааст бо мақсади таъмини амнияти санидарӣ ҳифзи саломатии аҳолӣ рушди соҳаи парранда парварӣ дастгирии молистеҳсолкунандагони ватанӣ ва пешгирии ба берун баромадани асори хориҷӣ чораҳои қонунӣ андешанд ва воридоти тамоми намуди қимаи гӯштро ба ҷумҳурӣ манъ намоянд ба гуфтаи мусоҳиби радиои озодӣ гӯшти ахкардае ки онҳо аз туркия ва аврупо ба тоҷикистон меоварданд солҳо боз ворид карда мешуд ва мутобиқ ба тамоми меъёрҳои муқарраркардаи кишвар аст бо вуҷуди ин тоҷикстандарт бо такя ба қарори ҳукумат сертификати сифатро ба моли воридкунандаи гӯшт надодааст ва кумитаи кумрук ҳам гуфтааст то замоне ки сертификати сифат нагиранд ҳақ надорад ба гӯшти қимаи овардаи тоҷирон иҷозаи вуруд бидиҳад ҳамин гуна аз моҳи январ садҳо тона аз гӯшти қимаи воридотӣ дар амборҳои махсус нигоҳ дошта мешаванд дар шаҳри ин қазия дар идораи тоҷикстанда рӯзи дуум май ба ради озодӣ гуфтанд дар воқеъ масъала вуҷуд дорад ва мумкин аст ба тоҷироне ки гӯшти қима оварданд сертификати сифат дода шавад аммо охири моҳи апрел мақомот дастур гирифтанд ки маводи ҷамъшудаи аталабот мувофиқро барои истеъмоли сарбозон бидиҳанд ва он маҳсулоти гӯштие ки мумкин аст вайрон шуда бошад а боғаоноти душанбефиристодашаванд ҳоло маълум нест маҳсулоте ки сертификат мегирад барои фурӯш бароварда мешавад ваё ба ҳисоби давлат меравад оло ба гуфтаи мусоиби радизодӣ кумитаи гумрук санадеро бароимзо пешниод караидарнмадаастрнооанооҳии худаз маҳсулотиовардашн даст кашанд дар кумитаи гумруки тоҷикистонин қазияро ба ради озодӣ шарҳ надоданд аммо масъалаи дигар ин аст ки ба гуфтаи тоҷирон манъи воридоти гушти рой овардани ин нави маҳсулот ба тоҷикистонро нагирифтааст мусоҳиби радиои озодӣ ширкати воридкунандаи гушт гуфт аз базки корхонаҳои истеҳсоли ҳасиб дар тоҷикистон сахт ба гӯшти қима эҳтиёҷ доранд аз ҳар ҷое ки набошад меёбанд ба қавли ӯ агар мақомот ба воридоти гӯшти қимае ки қабл аз дастури ҳукумат ба самти кишвар меомад иҷозат медоданд ба буҷаи давлат бештар аз чад ҳазор доллар ворид мешуд масъалаи дигар ба гуфтаи мусоҳиби радиои озодӣ зиён дидани даҳо ширкати воридкунандаи гӯшти қима ба тоҷикистон аст ки ҳаддиаққал а тоб коргарданд ва мумкин аст баъди ин муфлис шаванд тоҷикистон то соли гузашта аз хориҷ ҳазорон тона гӯшти мурғ ва маҳсулоти гӯшти мурғӣ ворид мекард ва танҳо соли гузашта бештар аз бс ҳазор тона гӯшти мурғ ворид шудааст